салом алейкум, хуш омадед ба канали Рӯйгон авиабардорои азиз. Айни ҳол чӣ хеле ки дидестед, ман дар автовокзали Котельники қарор дорам. Номи ман Қурбоналӣ ай. Ин автобусеро ки айни ҳол шумо дидестед, бачакое ки списка дар дастшон гаштестанд. Бардорои азиз, автовокзал Котельники шаҳрвандои Тоҷикистон қадамоед ки мебиёед. Номи ман Қурбоналӣ ай дар автовокзали Котельники. То мана надидем бардорои ҳамаш бачаҳое ки спискаҳо дар дастшон мегарданд. Ай Ӯзбекистон ҳама ино фасред мекунанд. Суми зиёдӣ натиҳем бардоро ногуфта намона. Я дар хотиртон бигирен ки шаҳрванди Тоҷикистоне ки вақте ки шумо мебинед ҳамаш дар як кассаҳанд ва ногуфта намона ки кадоми хидша представител мегирад, ягон ч представител нестай. ҳамаш яъне ба фоидаи худшон кор мекунанд. Ба ҳамин хотир мо якҷоя шудем, сарҷамъ шудем Тоҷикистон, шаҳрвандои Тоҷикистон ки шумо дар яъне ҳалли мушкилитонро осонтар бигардонем ва шумо бохабар бошед ки дар раҳ шуморо фреб накунанд, ай багажотон суми зиёдӣ нагиранд, барои документотон суми зиёдӣ нагиранд. мебиёед ин автобусеро ки дидӣ номеро Қазоқистон, Ӯзбекистон, айни ҳол рейсо прямой рейс нестай бародаро. Ногуфта намона ки мебиёед ҳастай хуҷанд, яъне як пересадка мешавад, регар ҳастай як пересадка. нафароне ки багаж барои багажотон мехоҳед бифаҳмед, багажото 35-40 килоро бесплатна ягон каса суми зиёдӣ наметиҳед. нафароне ки документ надорен то ай 3 то 5 ҳазорро мегирен, ягон каса сум наметиҳед. раҳда агар ягон ҷо манъ кардан, шофёро фақат прямои худшон сум ҷамъ мекунанд, 500 рубл, 1000 рубл. ё ин ки возвращение народи нагирен ва нафароне ки шароит дорен билети самолёт харидорӣ кунед равем, ба хотире ки автобусҳои прямой имсол номаълум ай мешава ё намешава. агар шава ҳам прямой рейс видеои оянда дар маълумотша мерасонем. ва нафароне ки шаҳрвандии Россияро дорен ногуфта намона бардоро загранпаспорти тоҷикӣ дошта бошед. шумо агар загранпаспорти российский надошта бошед, ба самолёт рафта наметавонед, но ба мошинои сабукрав, автобусҳо қатӣ метавонед ки озод сафар кунед. ба ҳамин хотир хубтараш ки мебиёед ба кассара билета харидорӣ мекунед ва сафар мекунед. бо як бор дига пешкаш мекунем ки бародарои азиз, ногуфта намона ки ай кадом шаҳрвандое ки Тоҷикистон вақте ки шумо харидорӣ мекунед ҳама як кассаҳай. бародаро ногуфта намона кадоми дига шаҳрвандои дига давлатое ки ҳастанд шуморо яъне фреб мекунанд ба телефонҳо, забонҳои тоҷикиро ки медонанд, гап мезананд, фирефтаи ҳамхе мошеннико нашавед. мебиёед шаҳрвандои Тоҷикистон худшон касса доранд, аз касса харидорӣ мекунед, ҳамата якта ба якта мешинед, сафар мекунед. пересадка қати боша, пересадка қати мебаранд мерасонандтон, прямой боша, прямой мебаранд мерасонандтон. ва автобусҳои Ӯзбекистон, Қазоқистонро мебинед, ҳамаш пересадка бардаро. пешакӣ хабардор бошед ки ҳамаш пересадка. Чернаевка Ойбек, Чернаевка Регар мешава бардаро. рейсое ки прямой Душанбе шид, ҳатман дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. фақат рақамои болои экран метавонед занг занед, ҷоҳотонро бронировать кунед. бардарои азиз, мебинед озод, шумо дига дар коридор намеред, шуморо дар коридор равона мекунанд, ҷои худтонро соҳиб мешавед ва сафар мекунед.